омади хушомадӣ лайкакота бибинем шеринар. Ассалому алайкум. Имрӯз 7 марти соли 2024 ва 1000 рубли русӣ баробар ба 121 сомонӣ. 1000 рубли 121 сомонае. Дар имрӯза видео бо диққат мара гӯш кунед ки ма дар чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. Мошини Mercedes сечка астай, Mercedes GL астай, ҳавлии фурӯшӣ астай дар шаҳри Ваҳдат, хонаҳои заминӣ астай дар шаҳри Душанбе ва шаҳри Бохтар бардуи азиз. Квартираи арзон астай дар шаҳри Турсунзода, шаҳри Кӯлоб ва як квартираи арзони дигар астай барои бардураи ғариба дар шаҳри Душанбе. Хизиқи видео ҳамие ки ҳавлии фурӯшии 63000 сомониш мега. Бардураи ғариба шумо метавонед ки ҳавлии фурӯширо 525000 рублда бихарен. Ва дигар чизои арзон ҳам ҳаст бардуи азиз. Ай ҳамат хоҳиш мекунам як дона лайки бепала биҷиқем ва касе дар канали мо меҳмонен подписаться кунем, подписаться. Ана ки мерем усуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай. мошиноро дидед? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نمیره حکای باباش شما فهمیدین. این رقم تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میومدن. Бардури азиз, бачаи ачкидор навора сар мекунад, ҳамат хоҳиш мекунам бо диққат ака гӯш кунед. Бардури азиз, ин мошина мехарид ҷуроҳое ки Opel доранд ку айти хафа мешаванд. Меган ки раби Mercedes гирифтаи мора гузаштай. Бардури азиз, бо диққат гӯш кунед, ман маълумот ша гап безанам, беҳад як мошинчаи зурайда. Мошини фурӯшии Mercedes сечка объёми соли баромадаш 1999 солай, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4. Бардури азиз, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекунад. Анам хел гуфтагиай соҳибаш. Объём мотораш 1.8 объём ния, коробкаш механика, балонош 80%, хадавоиш созай. ҳуҷҷатош бардури азиз тамом шудагӣ бидай. Фақат бардури азиз ҳамин ҳуҷҷатош тамом шудагӣ бидай, тамом. Бардури азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нарша гуфтагиай ки 55000 сомонӣ бугӯ. Нархи арзон айне ки бардури азиз, ана сечкаҳои объёми мақсад 67000 айне ки яка 55000 сомониш гуфтисай. Ва мега ки ягон Opel арзон боша болои суман битен мешава бардури азиз. хеле ки гуфтам нархи мошин 55000 сомон, агар ягон Opel арзонак дошта бошем болои сум битен мешидай. фурат ки бачаи ачкидора видеоша якмин шида тамошо кунӣ, каналда подписатсия ки бисёри бардураи Россия гуфтабуданд ки ягон ҳавли ай шаҳри Ваҳдат бимон. Бардураи азиз, гӯш кунен, ғама фаромӯш кунен. ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи гиркхӯрда, 6 сотиқ заминай. Бардураи азиз, бо диққат гӯш кунен. 6 сотиқ заминай, фундаменти хона 6x6 рехтагиай, ов свеч мега ҳастай. ҳуҷҷатош ана 100% ҳуҷҷат дора. Як анҷомхонаи дигарам дора бардураи азиз, болош нопӯшонда хеле ки дар сурат мебинен. Мактаб, магазин, масҷид наздик. Соҳибаш да бардуи азиз срочни сум дар корай. Нархша гуфтагиай ки 63000 сомонӣ бугӯ. 63000 сомон бардуи азиз ба пули русӣ 525000 рубл мешава. номраи телефонаш кор мекунад, дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дорад. бардури азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар нами рақамҳои десем бардури азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зурш мекунем.
бардуи азиз, компанияке баха компанияке рӯзи хилаш мо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳаҷ. мо раи Москва ва Московский областҳои пеши хонатонаи ҷои кортон ки ҷои даҳами бародарода удобния мераванд шуморо ҳамҷам мегиранд. Ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меорам. Бардуи азиз, мошиношон мошинои беҳтаринай. И яка пастаяне ҳами кор дай мақсад номерош WhatsApp дора, занг мезанем сразу ответон мета. Бисёр инсони хубай бародарай. Ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугу. Ай ҳамада компания арзон бардуи азиз 8000 рубл. Агар ай номи канали Сауду Теҷи гап занем ба шумо арзон мекуна. Ин бародароро нигоҳ кунед чӣ хел рафтиян омадиян. Taksi granica, inamo soğuk sağlamak rafta olarak varıyor, ama saatimize dar numara ki amca me buraya temas bile me baratu soğuk sağlamak miyoratu. Вай ман мурам, ин мошина мегири ҳансинфот зангзаниро сар мекунанд. бовар кунед да. бо диққат гӯш кунед, маълумотша гап мезанам. мошини фурӯшӣ ва алишӣ ба хона ё ба квартира дар шаҳри Ваҳдат ё шаҳри Душанбе. гӯш кунед бардуи азиз, ҳам алишӣ ҳам фурӯшӣ. Мерседес GL соли баромадаш 2012, сӯзишвориш дизел, моторш 3.5, коробкаш автомат. ҳуҷҷатош 1 сола, 3 моҳи дигар танировка дорад бардуи азиз. агар ти мошина бихари танировкаш буд шавад, ҷош дамерай танировкаш мекунӣ, барое ки мошин маҳқулат мешавад. балонош навай хадавоиш соза бардуи азиз, ягон дефект надора, мошина мебинӣ роҳат мекунӣ да. бардуи азиз, мошин қарор дора дар шаҳри Душанбе, нарша гуфтагие ки 300 000 сомонӣ. 300 000 сом бардуи азиз ба пули нақд арзон мешава ва алиша мешава ба хона ё ба квартира дар шаҳри Душанбе ё ин ки шаҳри Ваҳдат боша. маълумотша дар бар экран нависагӣ бардуи азиз, марҳамат занг зада маслиҳат кунед. бовар ки мошини зурайда. бардуи азиз, касе тамошо кардесам га ки ҳо ака тамошо кардесам, я дона лайки бепла бажихем бардуи азиз ва дар комментира бинависем ки Сауду Теҷи ту метонӣ. бардуи азиз, бо диққат гӯш кунем. бисёр гуфтадем ки шаҳри Душанбе хонаи заминӣ бо нархи арзон бимон. ина бардуи азиз гӯш кунен. бо нагем ки Сауду Теҷи ту хонаи арзон намемонӣ. бовар ки нархша мегум озӣ роҳат мекунӣ да. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, болои мошин бозор, кӯчаи Алабайтал. 3 сотиқ заминаи дар хона кардагӣ ба ният дар дарунаш будай. ремонт кардагӣ бардуи азиз медрой зиндагӣ мекунӣ. овсвеч мега ҳастай мегзарониш тамом. масъалаи овсвеч бардуи азиз бепарво бошен. ҳамсояҳо овсвеч доранд бардуи азиз. касе ки мисол кейки хонаро хариди, овсвеча мегзаронӣ. ҳуҷҷатоша хичон мекунанд метан. ҳоҷатхонаш бардуи азиз, ҳоҷатхонаша сменблокоша овардагӣ бидиан. ана гӯш кунен аки нархеш 130 000 сомонӣ гуфтак бугу. 130 000 сом бардуи азиз, хонаи арзон дар шаҳри Душанбе ба пули русӣ 1 79 000 рубл мешидай. ки ҷое ки хонаи заминӣ ё квартира дар кӯрае дар комментира бинависем бардуи азиз. бисёри бародаро гуфта буданд ки ай шаҳри Бохтар ягон хонаи заминӣ бимон. марҳамат бардуи азиз, гӯш кунед. хона дар шаҳри Бохтаре, тарафи Заргар. 11 сотиқ заминаи дар хона кардагӣ бардуи азиз, хонаҳо ремонт доштаи. соҳиби хона маълумот дагия ки ассалому алайкум бародаро, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, тарафи Заргарда. ана ғирсавод гуфтагия дар хона ба як калидорош, як банияи дигарам дорад. соҳиби хона гуфтагия ки ана касе харидор бошем бо арзон мешава. ва бардуи азиз, нархиш 180 000 сомонӣ гуфтак бугу. 180 000 сомонӣ. ана ки мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. бача гӯш мекунӣ ё не?
иса гӯшка квартираи фурӯши қарор дорад дар шаҳри турсунзода 4 микрорайон якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 42 квадратни метрай дом навастройка квартира нав ремонт кардагӣ соҳиби квартира маълумот додааст ки хона тайёре фақат медроя зиндагӣ мекунӣ документош 100% срош нафурӯхта мешавад бардуи азиз плюс балкон доштаи хона гарини тозаи хушуне ки бардуи азиз ремонт чам навай бардуи азиз нархиш 210,000 сомонӣ мега 210,000 сомон бардуи азиз илтимос ана числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша ба занг бизанен имрӯз 7 марти соли 2024 бардуи азиз 7 марти соли 2024 агар подписатсия кардагӣ бошӣ видеои маро мумкин ҳамин соат тамошо кунӣ агар подписатсия кардагӣ набошӣ мумкин видеои маро 2-3 моҳ пас тамошо кунӣ барои бардуи азиз числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша ба занг бизанен бисёри бародаро гуфта буданд ки ай шаҳри Кӯлоб он квартира бонед марҳамат бародари азиз гӯш кунед квартираи фурӯшии қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб маҳаллаи Умари Хаём якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 33 квадратни метрай доми навастройка доми нав де бародари азиз квартира нав ремонт кардагиай хеле ки десем бародари азиз ремонташ аҷоибу тайда соҳиби квартира маълумот додааст ки квартира воқеъ дар ана шаҳри Кӯлоб маҳаллаи Умари Хаём бародари азиз назди родоми Ре Ғафурова кардагиай доми 6 этажа хона дар 2 этаж ана якхонага бародари азиз дар 2 этаж хеле ки гуфтам 33 квадрат нархиш 210,000 сомониай 210,000 сомон бардури азизам чӣ хеле ки аввали видео да гуфтам квартира ҳастед дар шаҳри Душанбе марҳамат бардури азиз гӯш кардесен охи гӯш кеса бошем биге ки ҳо ака ма ина 8 миллион ту гӯш кесам бардури азиз квартира дар шаҳри Душанбе духонага дар 6 этаж 43 квадрат поёни бозори Корвон дом навастройка квартира нав ремонт кардагӣ чӣ хеле ки десен ремонти фасонай соҳиби квартира маълумот додааст ки ана хона дар шаҳри Душанбе Гранд-завод дар 6 этаж қарор дорад духонага 43 квадрат бардури азизам нархиш 275,000 сомонӣ мега 275,000 сомонӣ таргават мекуна ба пули русӣ 2 миллион 267,000 рубл мешидай бисёри бардуро дар Россиян мегӯянд ки камкам пули русишам бимон ина бардури азиз мо барои ҳамин шуморо мисол пули русишам мемонем фақат шумо дастгирӣ кунед як дона алайки бепала бижиқен касе харидор бошем бардури азиз ин квартирада занг бизанен ханам хеле бачаёча гил дар болои бом видеои имрӯзаши тамом и саудутиҷи агар мумкин 1 соат ҳам гап занам мумкин ами мухлисои ма 1 соат ҳамара гӯш кунада бардури азиз ай ҳамат раҳмат мегӯм раҳмат ҳаматонда ки хел дастгирӣ мекунед хел лайк меҷиқен комментиёрҳои фасон менависен бовар кунед раҳмат мегӯм бардуро раҳмат апашкоҳо зинда бошен ҳамеша сарбаланд бошен кисоатон пури пул боша вообще дарди ғама набинен бардури азиз ана хаям хеле аз куҷое ки мошин рӯй кардан хона рӯй кардан квартира рӯй кардан ҳаракат кардам якта бо якта нархошона гуфтам фикр мекунам ки хая нархҳои зур буда бардури азиз аз куҷое ки мисол намондам бифаҳмем ки ай ҳамуҷо рӯй накардисан хай бардури азиз ана подписчикои саудутиҷи миллион шудесай бардури азиз аз куҷое ки мисол дар кора як рӯз не як рӯз мисол ҳамин каналда пайдо мешавад барои он бардури азиз форатон ки ҳамин канали бачааш ки дора дастгирӣ кунед форатон ки мисол видеоҳои навша якмин шида тамошо кунед подписатсияро бардури азиз ҷиқиден зангулача мебарад зангулачаро бологӣ дамонед кае ки ман видео партофтам шумо да мисол уведомление ё неки сообщение мерава ҳамин подписатсияро ҷиқиден бардури азиз зангулачаро бологӣ дамонед видеои ман шумо да мерава тамоман ка кор хайрам хеле гапи бисёр намезанам бардури азиз то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен дастгирӣ канали бачаи ачкидора фаромӯш накунед хаяка ва бардури азиз аёдон буро омад ячи дига агар мисол ягон реклама дошта бошед намин номерои май дар WhatsApp шурӯъ кунед мо реклама мекунем хай бардури азиз салому алайкум бародаро апа хоҳарам ками бардури телефони бақват гирифтаги бародаро бародарои ғариб агар шумо бихаред дар сафка ашотимо лабоҷо бародаро бепула ютуб да бародаро телефон чиз ютуб да бародаро канал дорум телефон тиҷе дар ютуб бизанем бародаро
канал дорум, подписаться закинем, лайкҳоро бизанем бародаро. Ай пеш бирем бародаро, алиши болуистум, ай пеш гам мезанем. Кадоме ки бародаро мехарен, любой ҷо доставка бесплатна, любой 28 шаҳр на вилояти Хатон айшоти мун бародаро, доставка бепула бародаро. 4-5 нам карта дорем бародаро, лайкҳоро бизанем, видеои нав мекунем шумо дамия. Номеремон 907 89 18 18 бародаро. 300 сом мехари, 400 сом мехари, любой хел телефон бародаро дорем. Лайкҳоро бизанем, видеои нав мекунем бародаро шумо дамия. Бародарое ки кадоме мақсад TikTok дорен, YouTube надорен, YouTube да телефон тиҷе биза, YouTube да бародаро канал дорум. Да YouTube телефон тиҷе. YouTube да телефон тиҷе, точка бизанем бародаро, точка бизанен, YouTube дам канал дорум. Телефони арзон семози кредит метем бе фоиз метем бародаро. Лайк шапакни. Тоҷик боши лайк бизара, телефон бишкана пе шакастмо телефон хариби бардар. Пана ихда боши. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.